бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва нияти гузаштан аз сарҳадро доред, ба шумо як бародари тоҷикро тавсиҳа медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед, шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. худи он бародар дар метрои Котельники қарор дорад ва шахсоне ки аз ин метро дуртаранд ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва худи онҳо шуморо аз ҷои даркориятон гирифта мебаранд. ва инчунин аз номи канали мо, яъне юристиҷей, ба онҳо муроҷиат кунед, ба шумо низ тахфифҳо карда. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. барномаи нав, яъне ки хабарҳои нав. чӣ хеле ки ихтиён медонед, мо ду барнома пешкаш мекунем. якташ хабарҳои ҳафта ки чӣ гап чӣ хабарҳои нав мешавад пешкаш шумо мекунем ва боз як барномаи навбатии дигар саволҳое ки дар комментария метан дар ҳамво ҷавоб метиҳем. инак хабари якмини мо дар ҳамин ҳафта, хабари якмини мо дар бораи зиёд шудани аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. яъне ки шумораи ҷумҳурии Тоҷикистон дар муддати як сол 203,000 нафар зиёд шудааст. шумори аҳолии Тоҷикистон аз моҳи октябри соли гузашта то моҳи октябри соли 2019 2% зиёд шудагӣ. агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон хабар додааст ки мисол ҳамин 1 октябри соли 2019 шумораи обши аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки дар муҳоҷират қарор доранд, нав таваллуд шудагиянд, шумораи ҳамаи ҳамиё 9,258,000 нафара ташкил метиҳад. инак хабари навбатии мо дар бораи латукуб кардани як сарбоз аз ҷониби прапорщики ҳамун част. прапорщики яке аз қисмҳои ҳарбии вазорати мудофиаи Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Душанбе Талабшоҳ Қамаров аз ҷониби суди ҳарбии гарнизонии Душанбе барои латукуби сарбоз ҷарима карда шуд ба миқдори 5500 сомонӣ ва айвазифа озод карда шуд. яъне ки тибқи иттилооти торномаи суди ҳарбии гарнизонии Душанбе нимаи моҳи октябри ҳамин соли равон прапорщик ба сарбоз супориши ғайри оиннома метиҳад. мақсад супориш метиҳад, сарбоз амр намекунад, супорише ки дар оиннома нест. дар ҳамин ҳолат сарбоза латукуб мекунад ва прапорщик ба ҷавобгарӣ кашида мешавад, айвазифа озод мешавад ва 5500 сомонӣ ҷарима карда мешавад. инак боз як хабари навбатии дигармон оиди Тоҷикистон ба таможни Союз медрояд ё ки не. дар ин мавзӯъ савол бисёртар буд ки мақсад Тоҷикистон ба таможни Союз медрояд ё ки не. ба мутобиқи ҳамун маълумотҳое ки мо ҷамъоварӣ кардем, хондем ҳамин чиза, мақсад ба чизи хондагии мо Тоҷикистон айни ҳол ба таможни Союз намедрояд. мисол шахсоне ки мегӯянд медрояд ба қарибӣ ё ки гап-гапае медрояд, ин ҳамаш гапае бародаро. айни ҳол ягон намуд гапу ягон намуд мегӯем пешкашкунӣ нашуда ки ба таможни Союз Тоҷикистон даромада шавад. инак бародаро, ҳамин буд хабарҳои имрӯзаи мо ва саволое ки дар комментария додагӣ буден. уро ҳам ба навор гирифтагием. насиб боша як рӯз пас ӯ видеоам пешкаштон мекунем ва ҳамун границаеро ки мо реклама мекунем занг бизанем ба ҳамун беҳад нарх навои арзон дора. бохай занг бизанем, хто нарх навоша аниқ мефаҳмем ва дар канали мо юристиҷей подписатсия кунед. дар паноҳи худо бошед намакаса.